والملك لا شريك لك. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. духтаро, имрӯз ман барои обеда намехел макарон ош тайёр кардам бо тарзи дигар хел. шумо ҳам метавонед тайёр кунед. духтаро, аз ҳаматон миннатдор ҳастам ки бо мо ҳастед ва моро дастгирӣ мекунед. хеле ки мебинед духтаро, ман заказ аз интернет-магазини Синсай заказ кардам. рости дар ҷои мои магазин нест ва ман аз интернет-магазин, яъне аз интернет даромада кофта ҳамин сайтро заказ кардам. беҳад роҳи осон, кати заказ мекунӣ ва адрес, почта ҳамаша менависӣ, номери телефон кати аввал регистратсия мекунӣ худа, баъд заказ мекунӣ, пулаша намеспорӣ. хоҳе агар пешакӣ пулаша меспорӣ, хоҳе ки гӯӣ ки бор бия ба пулаша спорум, бора мегирӣ, баъд меравӣ дар почта пулаша меспорӣ, бората мегирӣ мебиёӣ. намехел ин дуюм закази мо. ман як бор барои духтарое заказ кардам ва икарат хостам барои бачаҷонам заказ кунам. ҳадафи дигар заказ кардам, рости ба шумо нишон надодам. ако онқадар вайна чихел гум ҳозир заказ нишон метӣ, анатои хел гуфта барои нишон надодам. платьяча барои кӯдакора платья заказ кардагӣ будам, яъне куртаи остин дароз заказ кардам, бруки джинсу ва мехел чизо заказ кардагӣ будам. чанчи хай рости заказ кардам, пулаша додам, ба боварӣ ё омад, пулаша гирифтам, баъд борама гирифта омадам. рости бовар надоштам ки меояд, инқадар боварӣ надоштам. вақте ки як бор заказ кардам ки борам омад ва димкарата боз заказ кардам. шумо метавонед ки ҳамин хел даромада бо боварӣ заказ кунем ё баъд мебиёем пулаша месупорем. ин хелам мешавад. агар ки пул дошта бошем, через карта метавонед ки пешакӣ пулаша супоред. лекин хубтараш намедонам шуморо манда ҳамин хай вақте ки бора гирам получат кунам, ҳамон вақт пулаша метиям дар почтао бора мегирам. ин хел ба ман нақстарда. ин духтаро чихеле ки мебинед, чихел хушро ҳамин хел даруни пакета мондагиян. ҳозир ман якта ба якта ба шумо нишон метиҳам. ана хеле бурук заказ кардам барои бачаҷонама. бинед чихел хушрӯвай, качествашам аҷоибот хушрӯяй. чихеле ки сурада буд, ана мин хел омада рости. ин якта хай бурук. боз аз ина ё заказ кардам. ҳаво ако хунукак шудеста, либосо ҳастай, кӯдаке ки ҳарчи хӯрак бошад чихел резонда мехел доғ мекунад рости. инам дарунаш хеле начос дорак буда, ғавсак. ин ако садик мерад, худо хоста бошад, баъд ҳамон навак пушида садик мерад. размери 98 заказ кардагиам. инаш бошад размериам 98, инашам 98. ин куртачаҳо, ин якташ, ин дуюмаш. ино ҳардуш ба хиёлам набор будан. ҳардуяшам хеле дар як ҷоя буданда, яъне ин аз бо инаша нишон метиҳам. ин хеле спортивкача гирифтам. ягон либосак мепӯшам, ягон куртача, ягон чӣ мепӯшӣ, кати бурук хушрайда ина мепӯшонӣ. ин ҳамин хел надпис дорад ҳамиҷош. ин он қадар ғавс не, тунукак камакак начоси вай дорад, камтарак, он қадар вай нест, он қадар ғавс нест. духтаро, инам тунукак, ягон либосак мепӯшонӣ, ай болош ина мепӯшонӣ хушрӯякай. боз аз ин ҳамин хел свети зарча гирифтам. инам ҳамин хел. не, инаш камакак ғавсак будай духтаро, бинен дарунаш хеле вай дорад. инаш ғавсак будай хай. инашам размери 98, ба 2 сола 3 сола гуфтагӣ боред. инашам 98. анамин закази ки ман мехостам заказ кунам барои бачаҷонама, барои анамин сурат, барои анамин ман хостам ки барои бачаҷонама заказ кунам. инаш не тунукак будай, ранги ҳамон якумги тунукаку, лекин барои ҳамин камтар қиматтарак буд нисбат ба ино. ин бошад 104 заказ кардагим. духтаро, намиҷовожда нархош ҳастай ки чанд сумай. ин 599 рубл,
нархош ҳаста. Инаш мебинем ози инаш 399 рубл. Чӣ хеле ки гуфтам ино ҳар душ яку просто ин барои намин суратакош қиматтара камтар. Як да амин сурат амин пешса дорад тамом. Ин хел камтар надпис вай дорад. Пушташа бинем не. Пушташтам ҳечи надошта. Баъзеша рости калонак заказ кардам. Ки штоби ки вай шавада. ба ҳазори хушрӯ пуша тез худа калон мешад. Баъзе чизо мехел мемона. Бо якта аз амин заказ кардам. Инам комплект. Инам мехел майкача дорад. Инам ба хиёлам 104 заказ кардагиам чун. Ин 98 буда, лекин майкаша бинен хел калонак. Хай. Ин буркаш. Инам буркаш. Ина двойка будан. Чанд хел расцветкаҳо доштам. Ба мо ҳаминаш маъқул шуд. ҳозир даронаша мебинем. Не, даронаш он қадар ғавз не. Ту нукак бинен духтаро. Хай намин буд заказҳои мо духтаро. Нами хел чизо заказ кардем. Шумо метавонед ки дар омада ҳамин сайт кати заказ кунед. Беҳад чизои насб ва ба сифати хуб. Ина бинен ҳар дашон 499 рубл. Ҳар дашон як сени кати 499 рубл. Ин беҳад мехостам ки яктана мехел кожинкача рости гирам. Мада маъқул будак вақтован майсои бача гардон ва ма мехел барояш харидам. Гуфтам камака калон шавад ва амина мехарам. Бинен инҷакош камака ки ғавсад. Аҷоиб хушрӯ намегӯй ки ваяйна. Бинен чӣ хел хушранги ҳамин одамҳои калонак борин. Не пушташ. Нархаш бошад 1119 рубл. 1119 рубл ёки 1999 рубл. Амин хел буд нархаш. Ина бинен чӣ хел хушрӯ. Ина ман рости камтара калон заказ кардам ки тирамоҳ ҳам пушад. Тирамоҳ пушад, баҳор пушада, баҳори меомадагӣ пушад. Иния ман 104 рости заказ кардам. Хостам ки баҳорам пушада, тирамоҳ пушад, боз баҳор пушад. Ина катиш инаи бурка заказ кардагим. Ой. Ҳама бардак шуд. Ина кати анамин бурук заказ кардагим. Ягонта футболка или вадалаш сафед кати гири беҳад хушрӯя. Аин бошад анамин нархҳои амин чизо ҳамаш дар ҳамин навистагия. Чи харидагӣ чанд сум гуфта кати вай рӯй мекунанда. Кати намин имзоҳошу кати ҳамин чизош ҳамаи вай чек пек ҳамаш да ҳамин ҳаста. Чанд сум меояд гуфта ҳамаш ҳаминда ҳаст. Ин амин хел духтаро ин буд камтарак хариди мо. Мо беҳад хурсандем ва аз амин хариди мо хурсандем рости. Ина духтаро ҳамашро мехел мондам бинен. Касоне ки хоҳад заказ кардан, агар ки натавонен заказ кардан рости духтаро, ман да нависен, ман шумода нишон метиҳам ки чӣ хел заказ кунен. ҳам чизош арзон рости буд, чизое ки барои кӯдаки майда, чизои хушрӯ дорад. Бисёр чизош ҳамаш пахтаворида, пахтаи тоза, хушрӯ метавонен ки заказ кунен. ҳаст бо чизое ки бесурат, бисёра бесурат, беҳад чизои бисёр дорад, суратакам дорад. Аку ман маъқул шуд, ман ҳамина гирифтам. Агарин намехостам ба вай сурат гирифтан, баъд ҳамина хай гирифтам. Садик мерад бачаи ман, барои садик гирифтагиам рости хай садик пушта мерад. Ина метавонад ки амин двойка метавонад ки кати анамин вай пушад. Ин спативка кати пушад, ин зардак кати беҳад хушрӯ мегарда. Хай намин хел духтаро ин буд заказҳои мо аз мағозаи Синсай.